ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, нафарои хонахар, заминхар ва квартирахаро. Созаин хубен, тенҷаин саломат, ёхбай бахта хушай. числа 27 июни соли 2025. навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мекунем. Тамошо кунед. дӯстон, рафти тамошои навор лайкора монен. рақамҳоро барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. наворои баъдина YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегузорем. ва ҳатто рафта хонаҳотона аз пеш живои навор, яъне ки беҳтарин навор карда дар фурӯш мегузорем. бачаҳои азиз, таги комментария нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кор. лайкора монен, дар канали Саудо ТВ обуна шен. ман навора сар мекунам то охира тамошо кунем бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузопирёзки Акаи Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Тоҷикистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Тоҷикистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Тоҷикистон мебарад. борадар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат, срочно боротона занг дада рой кунед. борадар азиз, ҳамин эълоне ки мекунам и гарини важне медонен. ҳаматунда хубай. мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз. мада як хонага дар Курай аз 7 или 9 или жилмасив то 300,000 сомонира ватсапмда занг бизанед. бачако, нафарое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, як хонага 7-9 жилмасив то 300,000 сомона мехарад. WhatsApp шона мегзорам, занг занен аз номи канали мо Саудо ТВ. ҳами хеле эълонот дар кор боша, дар WhatsApp нависем, эълон мекунем. эълон ба пул мекунем. бачаҳо, пешакӣ гуфтамон. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастаи дар ноҳияи Данғара, деҳаи 402 будааст. 250,000 сум нарх, 8 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 то рақам, 1 то WhatsApp, 1 то дастӣ мегзорам. метонен боз маълумоти пураша бигирен. адресҳои хонара мехонам, гӯш кунен. илтимос мега беҳуда занг назанен. аз роҳи калон 4 кӯча. хуб, се хона дора, падвал дора. падвал 6 ба 3, веранд 4.5 ба 3, калидор дора, барш 1.5 дарози 6, хона бо девол, кухни бо баня, хуб, смемлок, анҷомхона, аловхона, оғил, каҳдон дора, забор, дарвоза дорад. як хонаш ремонт надорад, дигарош ремонти хонаҳо дар ҳолати беҳтарин ҳастаи. оби хӯрданӣ дора, оби латок низ дора, свет ҳастаи. ҳуҷҷат мега ки дӯстони азиз ҳуҷҷат надора. ҳамин хел қайд кардиян, ҳуҷҷатоша рост карда метиҳанд. мактаб 200 метр, масҷид 200 метр, беморхона наздик, баъзе чизош ҳаст. холодильник, кондитсионер, термикс дора. нарх 250,000 сомонӣ. ана ҳамин хонаи мебинед дӯстон. дар ҳол бояд савдо карда шава. аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед, иншоалло боз муомилаи соз мекуна. фақат шумо наворотона, хонаҳотона навор карда рӯй кунед, мо реклама мекунем, фурӯшта мегзорем. ҳаррӯза шукри худованд ки хонаҳоро савдо кардастем, чунки дар TikTok, дар Instagram уҷа тамошобину беҳад бисёрай. мардум вақтша дар Instagram, TikTok зиёдтар мегзарона. аз кадом сабаб? аз сабабе ки дар Русия 50-60% мардуми мо дар Русия ки ҳастанд, YouTube соз кор намекунад. ба ҳамин хотир Instagram, TikTok тамошо мекунад бачаҳо. хуб, нашод масъалаи хона боша, рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp мегзорем. метонен худотон маълумоти пураша бигирем бачаҳои азиз. навора пафтор монен, агар ки хушрӯ гӯш накарда бошен, пафторни монен. мо Саудо ТВ ку чӣ мега оиди хона, баъдан занг бизанен,
معقول باشه بگیرینش. و دوستان میگذاریم با دومین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است که دو کامناته کوارتیره 14 مشیانه 48 کوادرات متر در گردش لنینگراد. خانه در حالتی کروبکه سودا کرده می شود. لنسکی رایون ناحیه رودکی گردش لنینگراد پاورات لنینگراد 240,000 سومانی 48 کوادراته را دو خانه که در 14 اتاج قرار داره. برادر عزیز میتونن زنگ زنن بگیرن. اینا مرحمت بهترین نرخ در چیسته 27 ایونی سال 2025 سال بچه عزیز. خداتون پرسون بشیم با نوارایی که میگذاریم دوستان عزیز چه خیلی معقول شید یا که نشید، خانه ها چه خیلی ارزانن قیمتن، فکراتون در کامنتار یا نویسنده مونین به نظر میگیریم. میگذاریم به سیومین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی روان کردن که در شهر دوشنبه در گیپروزم کوچه سومون در گرادوک دوم در 10 اتاج. نگاه کنیم بچه ها، دو خانگاه 54 و 5 متری کوادراته نرخ 560,000 سومانی. واتساپ شما میگذاریم زنگ بزنین. رو بروی مویکه 39 هسکو همونجا پیشی 201 دیویزیا مکتب نزدیک مسجد بازار دهقان بازار سومون همه نزدیک ای. خب دومی 13 اتاجه خانه در 10 اتاج دو خانه زالی همی خانه میگه 6 به 3 های خانه خوبمون 3 به 3 های مای دهکای گرم میشوه. قسمتی حاجت خانهش علیش میشوه. واریانت های علیشی را میبینیم. طرف های سخاوت طرف های سیرک دبوشگر علیش هم کرده میشوه. حضیرش نرخش 560,000 سومانی. ریمونت بینین دوستان چخیل ریمونتی بهترینه. دو خونهش هم نیک خونه زور یک تا 6 به 3 بوده است کلونه. یک تایگش 3 به 3 خوردکک برای خوب کردن گرمکک می شود. پیچکر میمونی 1 ساعت میپذی. خب دو خونه 54.5 کوادرات متر. لایکاتون امانین کامنتار یکنین از کجا تو چند سومه خونه در کار. بعدا نفرایی که زمین در کارتونای ارنده کامنت در کارتونای نشد مسئله اعلان کردن که در اول نوار اعلان میکنیم. اویدیو مسئله هم در واتساپ ما نویسونین خدا خواهد اعلان میکنیم. بعدا دوستان هر روزه ما ساعت های 10 به 11 شب به وقت تاجیکستان افیر میگذرانیم. افیر صحبت اویدی نرخ نوای خونه ها افیر در گذارین دوستان تماشا کنین. در روزه هم خونه ها خرید فروش میشوه، قبول رکلام ها میشوه، نرخ نوای خونه ها را گپ میزنیم. خلاص صحبت اویدی خونه های فروشی دوشنبه میشوه که ما شما دا میفهمونیم هر یک تاشا. لایکاتون امانینه در کانال سعودو تیوی ابونه شین. اویدی خونه باشه دوستان عزیز. رقم های واتساپ اخیرش 6972 دا زنگ میزنیم میگن که ما از کانال سعودو تیوی شما را تماشا کردم. السلام علیکم دوستان عزیز. فروشی دروازه ها در ناحیه واسه با دستافکای بسپلات دوستان در ناحیه واسه نرخ نوای دروازه ها از 3,500 سومن تا 10-15,000 سومنی دوستان. یک چند مارکای دروازه ها دوستان زنگ بزنین زکس کنین. پد زکس هم تیار میکنن. لبای مارکای دروازه تیار هم دارن دوستان. اکای متالشان های چنده؟ ماتریالاشون 09 1.5 سرنش دارن. 09 1.5 دوستان تماشا کنین مارکای دروازه ها را. فقط زکس کنین. لبای جا دوستان دستافکا میکنن. دستافکاشون به پولمو تراتور هایی که دور دست های دوستان اون طرف خواهی حقی خدمت رسانی میگیره. اون تراتور هایی که مقصد نزدیک های دستافکاشون بس پلاد نی. مرحمت دوستان دروازه های با صفت دروازه های اکای زیارتشاه
марама дӯстон заказ кунен, пад заказ ва лӯбои маркаи дарвозаҳоро дӯстон дорам. аз номи канали ютубии Саудо ТВ занг занед, худо хоҳад шумода ба скидка кортонам ба охир мерасонам. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи ҳусеҳ. лӯбои маркаи дарвозаҳо ҳастон азиз, марама дорам. занг мезанем, рақамоше мемонам барои муроҷиат кардан занг занем. ва дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фархорай, деҳаи Шурқул, сехонага масоати 8 сотиқ замин. ин ҳами хонаи бачаҳо нигоҳ кунед чӣ хел зур. просто тамошо кунед, ма ҳамира худам живой навор кардам. об свет дора, нарх 140,000 сомон ай. соҳибхона рақамоша мегзорам, 2 та дастӣ, 1 то ватсап. анаиҷа боша банияҳай бачаҳо. гирди хона маҳкам кардагай. ина об, масъалаи об дидан чӣ хел зур. об дора, оби хӯрдания бачаҳо азиз. гирди хона басетка маҳкам кардагӣ. хоб ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, бания дора бачаҳо азиз. хоб қисмати ина иҷаш алохонаш, ина тандурхона дар иҷа боз ягон чӣ меган орд мемонен, як ганда мемонен. хоб гирди хона пони шикатур кардагиай термикс дора. 3 дар хона ҳай, хонаҳо 5 ба 3, 4 ба 3, ҳами хеле хонаҳо хулас шпаклёвка кардагиан. мехарен, даромада зиндагӣ мекунем бачаҳо. хонаҳо тапа тайёрай. 140,000 хеле нарх фикр мекунем ки камтаракай дӯстони азиз. кадомитон мегирен ошон шава. хоб хона дар куҷое боша набоша, главни об свет ки дошта боша, уҷа обод мешава бачаҳо. ин ҳамиҷа ноҳияи Фархор, деҳаи Шурқул ки ҳастай, аки як тарафш кӯҳнима ҳам боша, ба ҳар ҳол дӯстон об свет ҳаст охи. ободи ҷои зурай. раҳи мошин дора, фасонакай, мардуми деҳа ҳама зиндагӣ дора. ҳамсояҳоро агар рӯтҳошона бинен, суб савзай бачаҳо. хулас оиди хона рақамҳои дастӣ ватсап мегзорем. вақте ки занг мезанен бачаҳо, мегӯян ки мо аз канали Саудо ТВ занг застем, ба хотире ки ҳами соҳибхона фаҳма ки Саудо ТВ навор кесад. чунки навораи моро ҳар рӯза ҳастай бачаҳое ки мисол дуздӣ мекунаву дар ҳамун сайтҳои хуш мемонаву реклама қабул мекунав. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ як комната. нарх 271,000 сомония. нигоҳ кунед. хона ҳамин ҳолат, ина дарахтош шафтолу, зардолу, олуву дигаро, яъне ки чойлоб дора. шаҳри Бустон, Чкаловск, 271,000 сомон. хоб дар райони лоиқ шеравӣ будааст, як комнатага ҳозирашта бачаҳо. инами хеле адрес. ватсапшон ахириш 27 боз маълумоти пураша занг занена бигирен. ҳамин ха адрес дӯстони азиз. 271,000 сомон, шаҳри Бустон, Чкаловск, лоиқ шеравӣ, як комната. ватсапшон 27 боз маълумоти пураша метонен бигирен бачаҳо. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии коробка. дар ҳолати коробка масоати 57 квадратни метр. дукомната квартира, 5 этаж. духонагаи фурӯшӣ дар маркази райони Рӯдакӣ, масоати 57 квадрата, об свет доимӣ, бино бо канализатсия шаҳрӣ муҷаҳҳаз гардидааст. иҷозати ремонт ҳастай. срочна фурӯхта мешавад. 280,000 сомонӣ. барои маълумоти бештар дар рақамҳои ватсап ахираш 7246 занг занед. 280,000 сомонӣ нархи ҳами квартираи имрӯза бародар азиз. барои маълумоти пура номероша мегзорем, занг мезанем. дӯстони азиз, пашти ҳаррӯза навор мекунем, ҳаррӯза роӣ мекунанд. баъд мо ҳаррӯза мемонем. ба ҳам хотир ҳаракат карда хонаҳотона чем суратҳои холӣ видеонавор карда партоед, ман реклама ка фурӯшта бигзорам. хулас дӯстон, ҳамин хеле гапҳо. ҳамин видео ахирона хушро тамошо кунед. беҳтарин хона ҳай. ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. салому алайкум дӯстони азизи ман. ба хидмати шумо боз як дӯжрагаи фурӯшӣ дар бинои 6 ошонаи белифт навастройка, дар 6 ошона дӯжрагаи 48 квадрата фурӯшӣ. дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Бухтар, кӯчаи Кайҳонавардон, яъне ки ин ҳами вокзали шаҳри Бухтар аст. дӯстони азиз, самти Душанбе рафтан, шаҳри Душанбе рафтан. анай тараф бошад дӯстони азизи ма, тарафи
нехи мерава ин мактаби урусӣ дар пеши хона дӯстони азиз инаи автовокзали автобусои ҷои навай ориентир хулоса заправкаи фирдавсай арру пару заправка ҳамаи бинора шумо мебинед ин тараф рост раҳ ҳоҷи шариф мерава хулоса дӯстони азиз доҷрагай кадоме ки харидор боша ҳозир навор мекунем айдарон ҳамаша шумо мебинед агар магазина ҳисоб накунем 5 мошина мешавад хулоса дом худа 6 мошинае дӯстони азиз айусонош мачитай мактаби нӯҳ мактаби 8 тасаддиқ мактаби урусӣ ду тараф дар донишгоҳи носири хисрав яъне ки дар нихӣ ҳамаш дар территорияи хонае хулоса лайку кати падержу мекунем мерем ба тарафи хона дӯстони азиз инаи пеши дворай яъне ки барои кӯдакотон ҷои нишасти бозӣ кардан дора паде замиға мешава ина вид айсини пеши дом мерем ака ба дарун балшиша дар дарун тамошо мекунем чӣ хеле ки гуфтем мачити 5 вақтаи 14 микрорайон хафаями домда мешава ҳамаш дар пеши хонае дӯстони азиз дари хона дарун дар омадем нигоҳ кунем чӣ калидори калони хушрӯ дора ҳоҷатхона мешава ҳамом мешава дим хонаш ошхона ана залш мешава яъне ки калидори хона дар қарор дорем иншоалло ки хона лобоитода маъқул мешава хонахари конкретнит зан мезанӣ мери хонаро пеш мебинӣ маъқул кишид иншоалло ки соҳиби хона мешавӣ даре ки мо даромадем хонаи ёромонтажа айбинаами кабинети гирдиришонтира сар кунем дӯстони азиз соҳибмул меяд ки пӯшокома хади пасодам мегирам мебурам дига ҳама чиёш меистодай ибуд ана ҳоҷатхонааш инаи дӯстони азиз ҳамомаш ҳамаш алоҳида 48 квадрат ду ҳуҷрага ҳама чиш алоҳида дӯстони азиз чикаш сатфоиз куркадистай мо дар шашум кардем ова дидем ки сатфоиз мереза ина раковинаш оби гарм хунак ҳамаш ҳастай қоидавӣ инаи қолинчаҳо меё ҳамаш меистодай соҳибмул мега ибуд ҳамон ҳоҷатхонаш дӯстони азиз халча нишон дидем даро ҳамаша хелай чӣ хеле ки наварда мебинем хонао полош ҳамаш ламинатай инаи якум ҳуҷраш яъне ки залш дӯстони азиз хона дорои кондитсионерай пардай якта диван дора қолин дора соҳибмул мега ки мемонемуш мерем ин залша дӯстони азиз уҷа бо нигоҳ кунед чӣ ҷои шкафи фасон дора ки шумо метавонед ки дар оянда ё ки пешаи даромадантон қоидавӣ бигирен як шкафчаш кунен бовар ки лӯбо читона мебара эконом ҷо мешава бо шумода зура нигоҳ кунед чанд қапаами хушрӯай специально бароям як шкаф кунем мондагае и хонаи залаш калониш қолиниш кондитсионериш пардаш меистода треза тарафи бозори нихӣ нигоҳ мекунад яъне ки тарафи роҳи калон анака дмгина ҳуҷраша мерем нишон медиҳем инаи дӯстон дмг ҳуҷрашай дмг ҳуҷрашам 4 кунҷак хушрӯак таъмираки хушрӯ дора ина ҷоҷи телевизорша мисол қолин дора поло ламинатай меустинена кадоме ки дуҷрагаи арзонтар мекуфтак марҳамат занг бизанам номраи соҳибмулка мемонам занг бизанен омада хонаша бибинен кухнира баргаро даромда кадаге ине ки иҷа тавр кади иҷа шитин хӯрден ҷои кӯдакон бикуненаш мешава ягон камодин надора мерем ба тарафи ошхонааш ина дӯстони азиз ошхонашай полош кафел задагӣ будай кухни гарнитура бинен дуҳустарони дӯстон ай параам дора ина ай параам дора вичка сайдинет кадаге қоидаи мебурая мерава масалаи об дар ошхона ина ҳастай яъне ки телевизора тамошо кунем ина ҳозир инҷа нишон метам дӯстони ма инаи чизе ки мебинен дар инҷа ин мактаби русияй иш мактаби русияй иш автовокзали навай ина инҷа бозори нехира светофорш метова ина дӯстон яъне ки уқаддор нестем ай пеши бозор қарибакем главни трасса даем ки мефаҳмем шумо автобус катӣ метавонем ки 2 сомонда лӯбоҷӯи шаҳри бухтара бигардем ям я намуди раҳи экономияй хулоса дӯстони азиз адресша як бор дига такрор мекунам шаҳри бухтар кӯчаи кайҳонавардон яъне ки рӯпарӯи ориентиртон рӯпарӯи заправкаи фирдавс мешавад ай вокзали шаҳри бухтар ту ҳамҷара мумкин як 300-400 метр боша лави раи калон бинора мебинен мисол хитон
میرین ای پیش بو خونه را که دیدین سوی ملک نمروش هم میمونم زنگش میزنین خطیش مسئولیت میکنین خلاص دوستان عزیز دو جرگاه بینای ششویشونا یکم ایتاژش دا مغازین میشه یعنی که پنجم ایتاژ با جلوی دومیسوب میخره 48 квадрат چیزی که دیدین لامینات مثل قولینه پرده و کانسانر که خونی گارنتور ترمیکش میسته سویمو میگه که نرخ خونم 350,000 سومونی بو یگون چی معامله میکنم دروی تخ پاسپورتای برادرها مقصد که خریداری کانکریت نباشین زنگ بزنین اومده خونه را ببینین лайк ро фаромӯш намекунед дӯстони азиз кадоми дар канал бори аввалай обязательно подписаться ка иншолло ки канали мо як рӯз на як рӯз соҳиби хона мешай кадоме ки чизи фурӯшӣ дора мисол хона ё этаж ё ягон гувай гусалай хай дар номбари 988 занг бизанед иншолло ки ба нархи дастрас омада кори шуморо ҳал мекунем хулоса то навори оянда худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша боқӣ дар амони худо бошед